ассалому алайкум бардуи азиз, шумо қарор дорем дар канали Сауду ТЖ, яъне ки бачаи ачкидор. Сразу як дона лайки бепала ба ягон силамсӣ кандагӣ бизашеринар. Имрӯз 12 июни соли 2024 ва 1000 рубли урусӣ баробар ба 119 сомонӣ. Дар имрӯза видео бо диққат мара гӯш ки ма чира гап мезанам. хонаҳои заминӣ ҳастанд дар ноҳияи Фархор, ноҳияи Ёвон, шаҳри Бохтар, яъне ки Қурғани Пешина, дача ҳастанд дар Москва, як адай шаҳри Душанбеи замин ё хонаи заминӣ дар кораи Тучанс. Ма дар кораи дар ҳамин видеое ки тамошо кардеси ҳамида гап мезанам. Заправкаи фурӯшӣ ҳастанд дар шаҳри Ваҳдат, квартира аз он ҳастанд дар шаҳри Хуҷанд, шаҳри Турсунзода, шаҳри Ҳисор ва квартира ҳастанд дар шаҳри Душанбе. қазиқи видео ҳамия ки я ҳавлии фурӯшия 20,000 сомониш мега. Бардори ғариба шумо метавонед ки я ҳавлии фурӯшира 166,000 рубл бихарен. барои ҳамун як дона лайки бепала бичиқен, касе меҳмон бошен, подписатся кунен. ана ки мерем усуста. Ставьте лайки и подпишитесь на канал, чтобы не пропустить о новых видео. Assalomu alaykum jo'roq. Nazu shuni qo'rqonzarani mashinaga deb Qozog'iston avtomobilim u Vyusetka bir avtomobil gapun kam chegashni same zo'r. Mashina garantiyani xilin Freberi xilga pulna bulas. Ana mashina maykum tom bacho zo'r bacho. Assalomu alaykum migrantlar. O'zbek, tojik, qirg'iz davlatlarga juda chiqdi migrantlarga olib borib kelish nimalari bor. 100% ishonchi va tinch. Biznesmen bo'ladi. Agar aloqaga chiqmoqchi bo'lsangiz, mana shu videoning tagida nomerlar qoldiramiz. 100% ishonchli aloqaga chiqingizlar. дӯстони азиз, мо навора сар мекунем. илтимос то охири видеоро тамошо кунем, бо диққат гӯш кунен. квартираи фурӯшии қарордора дар шаҳри Душанбе, 33 микрорайон, доми 9 этажа, як хонага бардуи азиз, ду хонага карда мешава. дар 8 этаж қарор дорад, 44 квадратни метрай. бардуи азиз, ремонтиш коробка мебошад, овсуич мега ба қарибӣ мегзаронанд, ҳуҷҷато шартнома доштаи дар трезоҳош часпондагӣ. барои нақш бардуи азиз бо мисол занг мезанен, арзон мешава. чихеле ки гуфтам, 33 микрорайон дар шаҳри Душанбе, доми 9 этажа, як комнатаҳай, ду комната карда мешидай, 44 квадратаи. бардуи азизам нархиш 315,000 сомонӣ. 315,000 сомон. бардуи азиз, касе харидор бошен, занг бизанен, бигӯен ки номерои канали Сауду ТЖ гирифтам, бо барои нархиш арзон мекуна. номерои Тоҷикистон ҳам ҳастанд, номерои Россияш да WhatsApp дора. касе агар хов дошта боша, нархи ҳавлира мефаҳма, ай ховуш бедор мешава. бардуи азиз, яъне ки ҳушёр мешава. бардуи азиз, ҳавлии фурӯшии қарор дорад дар ноҳияи Фархор, ҷамоати Хутан, кӯчаи Нурмат Сафаров. 8 сотиқ заминаи 3 дархона, кайлдор, кухни баня, фундаментош рехтагӣ, 20 рез хок овардагиянд. свет дора, овам бардуи азиз дора. ҳамсоё ову свет доранд, мақсад ҳамин ҳавлира хариди, хонара мекунӣ, ову светша мегзаронӣ. ҳуҷҷатош қарор доштаи, бардуи азиз, нархи ҳавлии фурӯшӣ 20,000 сомонӣ. бардуи азиз, срочни пул дар кор будааиша 20,000 сомон. маълумотша дар бар экран нависагим, номерои телефонош кор мекунад, дар ин рақамҳо WhatsApp ҳам дора. фақат занг бизанем, бигӯен ки номерои канали Сауду ТЖ, яъне ки бачаи ачкидор гирифтам, ба шумо бо арзон мекуна. бардуи азиз, агар шумо реклама дошта бошен, замин, хона, квартира, мошин, чизе ки барои реклама дошта бошен, агар форатон ки результат бита, мисол форатон ки ҳамин чизтона бифурӯшен, бардуи азиз, ин ҳами рақамҳои десен дар WhatsApp шурӯъ кунен. ин номеро бардуи азиз канали Сауду ТЖ, яъне ки кароли ютубай. чизе ки барои реклама дошта бошен, дар WhatsAppш рӯъ кунен. баъд я реклама бо хонаҳои бепилда мегзарем. Ana bobijон, ila bay. Mashinaро didin? Ha, didum. شرکت بختیار و بهرامجان در روسیه در انامین بارهایی که تاجیکستان میآیند بازار صدوات و لوبلینا جمع میشوند. بارهایی که بود در گرد اطراف است همه رایگان جمع آوری میشوند. همین بارها را برای تاجیکستان آوردن کو از روی وزن با انصاف برگزاری کرده میشود. انا وقتی که بارها آمد به تاجیکستان که در آمد از همین خوجند باستانی سر کرده
تقسیمات سر میشود. با دوشنبه شهر در اومده دیگر جاها ناحیه‌های گرد اطراف و عموما تمام شهر و ناحیه‌های تاجیکستان بارها تقسیم میشود. بابی جان از همه اساسش کفالت دارد. نه گرانتیا. بله. هی نویر حکای باباش شما فهمیدین؟ این رقمای تلفن در همین زیر ویدیو نوشتگی بدهید. شما هم زنگ بزنین در خانه‌تان چای تلخ خورده استراحت کنین بار خودش می آمده. бардури азиз, касе ки тамошо кардесем меге ки ова ка тамошо кардесам. дӯстони азиз, заправкаи фурӯшӣ дар шаҳри ваҳдат тарафи тангаӣ, заправка бардури азиз лави раҳи калондай, ҳамагӣ 30 сотиқ заминен. дӯстони азиз, ҳамагӣ 30 сотиқ замин бидай мақсад ҳами территорияи заправка. хуб, заправка ҳамаи аппаратош ҳастай. 2 сол шуд ки истифода мисол кардагӣ нестанд ҳами аппаратоша. автосервис дора, мойка дора, магазини автозапчаст доштай, ҳамаш тайёре бардури азиз. мақсад касе ки аюдаи кор мебироен метавонен ки бихарен, кора мисол пеш барен. ҳамаш кор мекуна аппаратош. мисол анабу хеле чизои дига дора, мойка дора, магазини автозапчаст дора. дӯстони азиз, нархиш 1 миллион 500 000 сомонӣ, яъне ки 1,5 миллион сомон мега нарша. номраи телефониш бардури азиз ҳарди рақамҳош ватсап дора. занг бизанен қатъияка маслиҳат кунен. ҳамаи маълумотша бо дар бар экран навистагиён. ана ки беста ҳамо амраи бар табгӯ ки камтарак пас гапзана ки иҷа савду теҷе гапзесай. савду теҷе. дӯстони азиз, я кадаи шаҳри душанбе тарафи ҳазрати мавлоно замини холӣ ё хонаи заминӣ дар кураиша. замин то 30 000 сомона боша мега, хонаи заминӣ то 150 000 сомона боша мехара. сумаш нахта, яъне ки сумаш тайёрай. касе ки дошта бошен ана хонаю замин ҳами якада занг бизанен. чӣ хеле ки гуфтам, ана айшари душанбе тарафи ҳазрати мавлоно замин то 30 000 сомона боша мехара, хонаи заминӣ то 150 000 сомона. дӯстони азиз, номрои телефон яка ҳастай. касе ки замин ё хонаи фурӯшӣ дорен ҳами якада занг бизанен. ай ки ҷо хона замин квартиратон дар кора, комментарияи ҳами видеода бинависен. дӯстони азиз, чӣ хеле ки гуфтам дар аввали видео, дачаи фурӯшӣ ҳастай. ӯзи амра гап мезанам, бо диққат гӯш кунед. касе ки дар москваен, дачаи фурӯшӣ қарор дорад дар москва, московский област, город люберцы. 6 сотиқ заминай дар хона кардагӣ, ремонташ абои задагӣ тайёре. дӯстони азиз, ов, свет, газ ҳастай. ҳуҷҷатош 100%. кухни, баня, ҳоҷатхона дора. прописка карда мешава. мактаб, садик, магазин, балниса, бозори садовот бардури азиз 15 километр дурай. мактаб, магазин, мисол балнисаш қарибай, ана бозори садовот 15 километр дур будай. срочни пул дар корай, нархиш 6 миллион 500 000 рубл. занг бизанен, маслиҳат кунед. бисёре бардурои ғарибӣ гуфта буданд ки хонаи заминии шаҳри бохтар монен. марҳамат бардурои азиз, ина гӯш кунед. хонаи фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри бохтар, пешина қурғонтепа, ҷамоати бустонқалъа. 3 сотиқ заминаи 3 дар хонаи фасони хушрӯкардагӣ. соҳиби хона маълумот додагия ки хонаи фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри бохтар, ҷамоати бустонқалъа, тарафи аэропорт. ҳуҷҷат дора. бардурои азиз, ба квартирам алиш мешава. ба квартира боша болои сум метемега. дӯстони азиз, нархи хонаи фурӯшӣ 200 000 сомонӣ. 200 000 сомонӣ. агар квартира дошта бошен, болои сум мета. занг бизанен бардурои азиз, қатъияка маслиҳат кунен. агар квартира дошта бошен, алиш кунен. ҳамин хонаи арзона ба мардами ёвонҷона мемонам. бардурои азиз, беҳад нархи зурайда пул мешид, ҳози худа мехаридамаш.
дӯстони азиз, хонаи дишен қарордора дар ноҳияи ёвон, тарафи ҳаёти нав. 14 сотиқ заминаи 3 дар хонаи фасони хушрӯкардагӣ, ремонти даруни хона фасоне ки соҳиби хона маълумот дагия ки хона дар ҷамоати ҳаёти нав қарор дора. деҳаи 8 март 3 дар хона, ошхона, анҷомхона дӯстони азиз оғил доштай. нархиш 195 000 сомонӣ. ремонти даруни хона зур будаине ки 195 000 сомон бардуи азиз шумо метавонед ки як хонаи беҳтарина аз ноҳияи ёвон бихаред. бисёр вақт бардуро мегӯянд ки аз шаҳри хуҷандам квартираҳои арзон бимонед. бардуи азиз, гап нест. шумо мисол аз ки ҷое ки хона замин квартиратон дар кора бинависед, мо арзонтар ёфта барои шуморо реклама мекунем ва номерои мо дар аввали видео ва дар якум комментария закрепит кардагим барои ягон чи реклама дошта бошед. дӯстони азиз, квартира дар шаҳри хуҷанд, ана 27 микрорайон, як хонага дар 4 этаж, 15 квадрат, ремонт дора. ана холодильник, шкаф доштай. нархиш 140 000 сомонӣ. таргават мекуна. бардуи азиз, мегзарем ба 9 миллиони имрӯза. як квартираи арзон агар мезанам, бовар как пул боша бихарива квартираам буштони ҳар моҳёнбош кинида пулора бигирӣ. дӯстони азиз, квартира дар шаҳри Турсунзода, Пешина, Регар, 4 микрорайон, як хонага дар 3 метр, 40 квадрат, доми навастройка, домои нав, квартира ремонтча. Нигоҳ кохи тамошо ка ремонтча. мегӯ дирни квартира бидром, дига набиром. дӯстони азиз, документош садай. хона ба тамоми чиза чораш фурӯхта мешавад. срочни нархи охир шай. дӯстони азиз, гӯш кардесен? нархи охир шай. бо як бор дига мегӯм. нархи охир шай. хона бардуи азиз, пеш амираи калонда будай. нархиш 240 000 сомон. хай фаҳмиден охи нархи охириш. бардуи азиз, мегзарем ба 10 миллиони имрӯза. хотири меҳнатҳои мо бояд 10 та лайк, 10 та комментария фасон дар ин видео бинависем. бардуи азиз, меҳнати моро қадр кунед шерӯи нар. бардуи азиз, квартира дар шаҳри Исор, ана як хонага дар 7 этаж, 46 квадрат, доми навастройка, квартира ремонт доштай. соҳиби квартира срочна маълумот дагия ки ана срочна квартираи фурӯшӣ бо таъмири нав. ана бардуи азиз, харидорои аниқ боша, мисол муомила дора, илтимос кардагия ки барои интерес, мақсад барои мисол нарха фаҳмидан занг назанем. ана мо ҳама шумо хоҳиш мекунем ки числаи видеора нигоҳ кунем, барвақттар боша, ба ҳамин якада занг бизанем. дӯстони азиз, чӣ хеле ки гуфтам, квартира дар шаҳри Исор, ана як хонага 7 этаж, 46 квадрат, 240 000 сомон нархиш бидай. харидорои аниқ не ки занг бизанем. числаи видеорам ҳатман нигоҳ кунед ки ханам хеле бачаё чота бенастрени шеринар. зиқ наша, ҳамаш мегзара шеринар, ҳамаш иншоалло ки мегзара. бардуи азиз, ева навори хонаҳои фурӯшии имрӯза, аз куҷое ки мисол ҳавлии фурӯшӣ, хонаи заминӣ, дачаи фурӯшӣ, квартираҳои арзон роимон кардан ҳаракат кардам барои шуморо якта ва якта нархошона гуфтам. фикр мекунам ки хая нархҳои соз буд, хая ки маъқул шид нашид. мана настренит ҳаст нест, як дона лайки бепала барои меҳнатҳои мо биҷиқ. ва касе дар канали мо меҳмоне, айн форатон ки видеоҳои мара якмин шида тамошо кунед, айн подписатсияра ҷиқиден, зангулачара бологӣ дамонем. бардуи азиз, кае ки ман видео кардам шумода мерава сообщениш ёне ки ё ки уведомлениш мерава. барои ҳам подписатсияра ҷиқиден, зангулачара бологӣ дамонем. бардуи азизам, ва агар ягон кас реклама дошта боша, замин, хона, квартира, мошин, инами рақамҳои десен дар ватсапиш роӣ кунед. Кароли ютуб мебинӣ ки ҳам як рӯз ду рӯза рекламаш кард. рекламара мисол дар ҳамин видео мондем, сразу мебинӣ ки заминтай, хонатаю, квартирата мефурӯшӣ ё мошинта. ва бардуи азиз, касе намефура мошинои фурӯшӣ тамошо кунам, канали DM хидмат дар комментария закрепит кардагиам. бидурен мошинои фурӯширо дар ӯ канал мондесем, хонаҳои арзона дар ҳамин канал. хелам хеле
гапи бисёрнара мезанем, гапи бисёрнара мезанем. Чуни азиз, лайк, подписаться фаромӯш накунем. Хаяка. Ставьте лайки и подпишитесь на канал, чтобы не пропустить о новых видео.